салом алейкум дӯстони азиз, созаи нағзаи саломатиё хубай. боз ҳам мағозаи Оиша омадагем, аксия сар додаган. Духтарако баъд ҳами қакиртои фасони иди овардаган. Ҳатман пайгирӣ кунен, навора то охира тамошо кунен, мебинен якта ба якта. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор, байни 6-ум ва 7-ум дарвоза подвалш духтаро ина лесницаи назди лесница даён диден мағозаи Оиша. ҳозир ворид мегардем, аз дохил ма шумода нишон тимда қабуракои фасон овардагиян, болопӯшакошона бинен, кожинка, мисол болопӯш, безрукавкаи киртора бинен, чӣ хел хушрӯчаян. ҳамаи ҳами бори навай духтаро баъд бисёрша бо аксия кати нархҳои беҳтарин кати пешниҳод кардагиян. нигоҳ кунен, иша ишда хушрӯи борошон, иша ишда хушрӯ. духтарако пиҷак мекуфтан. ина чӣ намуд пиҷаке дар кораитона аз мағозаи Оиша шумо меёбед. нигоҳ кунен, ҳам қафасонан ира бинен, аҷоибот моделакои хушрӯ, кожинка, болопӯш, инихе кожинкои дарроз. хулас ҳар он чизе дар кораитона аз мағозаи Оиша пайдо карда метонен. омада натонен, рақамашон ҳаст дар рӯи экран, марамат муроҷиат кунен, дар равакак шумода доставка мекунанд. ва духтарако нигоҳ кунен, мағозаи Оиша да янаму тройкачои фасон омадай аҷоибот хушрӯа. нигоҳ кунен, нақшу нигори милликати бинен, чихи фасонча материалаш медонен, лёни оригиналай шушта мепӯшен, чанд сол мепӯшен, и ҳичи намеша. бурукша бинед, кушотаки хушрӯ, футболка дора, туничка да, ай болош баданахе кардиган дора. аҷоиб тройка хушрӯай бо нархша намеген 250 сомон. размеро ҳамаш ҳастай, марамад ина каседа дар корай, расветкошам беҳад зиёдай, буркоша бинен чихи хушрӯчай. хулоса метонен ки кардиганша дига чизо катиам пӯшен беҳад фасонакай. ира бинен рангоша охи чихи хушрӯ. нархош 250 сомонӣ. то охири навора тамошо кунен духтарако, болопӯшои 100 сомонаям доран, 150 сомаям. ина марамат биёен. бозори Корвон, тарафи Тило бозор, байни 6-ум ва 7-ум дарвоза назди лесница даян. подвал мағозаи Оиша духтаро бинен, борошон иша ишда хушрӯ, ҳамаш новинка, ҳамаш фасон. ина болопӯшои ҷудогона доран 100 сомонай. ина агар болопӯш дар кортон боша, метавонед аз мағозаи Оиша дархост кунен. доставка доранд. анаи қисми вайша нигоҳ кунен да духтаро, дарозоша нигоҳ кунен. ана инора 150 сомонӣ кардагиам. бовар кунен, ин ранго да ягон ҷо нест. рангоша бинен чихи хушрӯвай. ин рангш намерава. материалш ҳами қадар форамай ки гармиёда мисол аз болои кирта мепӯши хушрӯвай да. аҷоибот мана лёни оригиналай. 150 сомонай дарозош. размеро ҳастай. рақамо ҳаст дар рӯи экран. омада натонен, муроҷиат кунен, доставкатон мекунанд. ҳами қакиртои фасонтон ёфтум духтарако, нигоҳ кунен, пашифои туркӣ, ҳамаш пашифи туркияй. ина киртои 900 1000 сомона ҳастанд ку болопӯш кирта ҳавай пашифуш омада. ира бинен охи аҷоибот. нархошон 350 сомон. кадомеша мегирен, моделои идона ҳамаш нигоҳ кунен, охи чихи хушрӯчай. моделои идона духтарако размеро ҳастай. иша ишда фасона, иша ишда фасон моделоро аҳамиятин ҳар хелаяй. нархошон ҳамаш 350 сомонӣ. ира мисол мешава ки болопӯш боре пӯшен, мешава хича тоқа пӯшен. материалшам аҷоибот, ҳичи намешава. ира бинен 350 сомон. ҳозир идда беҳтарин вариантай духтарако, киртаи иди кофтеста бошен, ҳатман мағозаи Оиша биёен. анамихе киртачои фасони идонара бо нархи дастрас метонен харидорӣ кунен. ина қисми болодам бинен да, қисми болодам чанд модели дигаш ҳастай, 350 сомонӣ. бозори Корвон, тарафи Тило бозор, байни 6-ум ва 7-ум дарвоза даян духтаро, марҳамат биёен назди подвалш да назди лесница да мағозаи Оиша. рақамашон ҳаст, агар дар навор хушрӯ надиден, нависен, расмоша мепартоян. духтарако, ҳозир сезони анамхе кожинкачо омадай сабука ки хушрӯ. ира бинен, оригиналоша ёфтум, аксия рафтестай 110 сомон кардагиян. бинен чихи расветкои хушрӯ дора. марамад ина каседа дар корай 110 сомон дар мағозаи Оиша. марамад биёен. омада натонен, рақамашон ҳаст дар рӯи экран, муроҷиат кунен, доставкатон мекунанд. ана бадани ин модело ҳаст 150 сомон. ин моделош по 150 сомон, иш 150 сомон, а ин бошад 110 сомон.
сомона мана бинен чӣ хушрувай духтаро бинависен агар омада натонен доставкатон мекунанд леки омадани бошен биёен бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 6-ум 7-ум дарвоза подвал духтаро ина нигоҳ кунен назди лестница даян плакат навистагиай худаш Оиша мағозаи Оиша биёен ба осонӣ шумо ин нуқтаи савдоро пайдо мекунен беҳтарин новинкора арзон кардагиан аксия эълон кардагиан духтаро бехабар намонен кардиганои фасони туркӣ омадаи охира бинен духтаро ҳам қахшруан ира бинен аҷоибот ҳамаи цветош ҳаста ира бинен чихе фасончаи моделшам хичам бофтчам аксия эълон кардагиан духтаро 290 сомон ки ино 450 сомона кардиганан ина 290 сомонӣ метонен омада аз мағозаи Оиша харидорӣ кунен омада наметонен бинависен доставкатон мекунанд иҷа дар ин хеле моделошам ҳастай иноям 250 сомон аз инам ҳамаи цвето ҳастай бозори 290 сомон 290 сомон мана бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 6-ум 7-ум дарвоза даян назди лестница да подвал да духтаро мағозаи Оиша иҷа да беҳтарин аксио рафтестай ина муда диден вязкаи хушрӯи чанд пул 200 сомон вязкара диден якта расветка дора сиёшам будай диден ина вязка дар кортон боша вязка марамат рақамашон ҳаст маълумоти бештара боша бо метавонен аз хичон пайдо кунен ина вязкараи цветчам биненда сиёшам бинен чиқа хушрӯ будая мана марамат омада аз наздик тамошо кунен ира бинен духтарои қахушрӯчае марҳамат даётон астай ҳамина бисёриҳо мекуфтанд камёфт буд бозорда ина марҳамат омадай бори новинкада беҳад хушрӯ баҳор пӯшак нархошон пеши ёра 450 ам мефурӯхтана ҳозир бошад чанд сум шид 350 сомон мана марҳамат бинен чихо хушрӯчае 350 сомонӣ касседа дар корай дар мағозаи Оиша шумо метавонед адамхе кожаҳои фасона бо нархи дастрас пайдо кунед бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 6-ум 7-ум дарвоза подвал марамат биёен ана иҷара нигоҳ куненда иҷа пиҷакҳои хушрӯ доранд кожаҳои фасон доранд ине болобудагиё чанд сумай болобудагиёро 290 сомон кардем хушрӯгиша диден 290 сомон ина 290 сомон инаям хушрӯ 280 сомон кардем драпора 280 сомон 400 сомона драпа марҳамат 280 сомон шидагиай метавонен биёен духтарако ма рақамашона дар рӯи экран мемонам чизе дар корай чизе ки нафаҳмиден муроҷиат кунен пурра бо шумода мефаҳмонанд духтарако киртако бошен кирта гирифтанӣ бошен барои ид ҳатман мағозаи Оиша биёен ипекои фасон овардиан иқо хушрӯ будая ипеко мана марҳамат бори новинка мана аудитестами модела нархошона чанд сум карден 300 сомон буда диден духтаро хушрӯа марҳамат ина касседа дар кораи расветкаошта гап нест беҳад хушрӯ 300 сомон рақамашона ман мемонам дар рӯи экран дар кор боша муроҷиат кунен доставкатон мекунанд леки агар омаданӣ бошен размерошон чӣ хела ёра 4 размер дорам 4 та размер буда тақрибан то чанд бошад то 48 50 52 54 то 54 будайда размер бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 6-ум 7-ум дарвоза подвал духтаро марамат биёен назди лестница даян мағозаи Оиша ина двойкаи хушрӯ духтаро ёфтумтона диден дар мағозаи Оиша анамхе двойкачиҳои фасон омадай бо аксия эълон кардани двойкора бинен материалошонам хушрӯа материалошон маичниай аҷоиб фасонак будай хулоса шушта мепӯшен нархошона аксия кардагиан 300 сомонӣ буд ҳозир 220 сомон шудагиай ваёшон хушрӯй аста ки юбкошон духтаро ҳам рубашкаш ҳам юбкаша дигар чизо кати ба ҳазор мепӯшен марамат чанд рангш ҳастай чанд моделш ҳастай ина нархошон 220 сомон иша ҳам ҳамин нархай иш 220 сомон иша моделҳои туркиян 320 сомондан ина 220 сомон а иш чи ишам хушрӯа борошон да гап нест духтаро ҳозир аксияи калон рафтестай биёен аз наздик як борак бинен бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 6-ум 7-ум дарвоза подвал даян назди лестница мағозаи Оиша духтаро беҳтарин интихоб бо нархи дастрас
ایرا بینین دختروی قاکوژوی خوش رو اومده همش کجای اوریجینالن همش نوینکاین اینا مرامت کس سده در کورای مغازه اویشه بیاین دخترو باور کنین ایشش دفعه ایشش دفعه مدلای 2025 نرخشون باشد از 150 سومون سر می شود تا 480 سومونه از یک طرف تسته این نرخ دخترو انم 650 سومونه هازی 480 سومون شدگی مرامت انتخاب ببینین بهترین انتخاب در مغازه اویشه بازار کاروان طرفی تیلا بازار بین ششم و هفتم دروازه داین دخترو اینا بیاین پدول نزدی لسنیتسا داین اینجا با پیجاکوی خوش رو دارن هم پیجاکوتون چند سمای دخترو پیجاکوشون هم بینن چه فسونای ای چند سم تو چند سماره پیجاک دارین این پیجاک 240 سومون نشانه تا 270 سومون 240 سومون اینای مدلش ببینن آخه چه خوش رو اینای فسوناشون ببینن 250 سومون خلاصه بهترین واریانت انا این مدل هم بینن و ایرا بینن گوسارکا به حد خوش رو ای با رسویتکا داشتای بولو پوش باری نمی پوشن کرتا بینم خچه توقع میشه پوشید 380 سومون این مدل خلاصه دوستانی عزیز اینا نگاه کنین با این ششم و هفتم دروازه پدولش نه پیش لسنیتسا داین دیدن با آسانی پیداشون میکنن مغازه اویشه اومده نمیتونن رقمشون هست در روی اکران مراجعت کنین دست افکتون میکنن